ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои муҳтарам, мисдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 22 январи соли 2026 бениҳоят навори ҷолиб кардем бар шумо, ки хонаҳо аз 58 000 сомонӣ сар мешаванд ва замин ҳам ҳастаи бардор, қариби 10 сотиқ замин аз ҳисор. хулосаи гап, квартиро ҳаст, видео зурай бардор, хоҳишмандам тамошо кунед ва барои бонвонам кор ҳастаи бардор азиз. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед, мо дар хизмати шумоем бардор. хона, мошин, замин, квартира, техника чизе бошад, тамоми намуди рекламаро мекунем бари шумо. аз шумо фақат як дона лайк мондана, дар канали мо обуна шидан дӯстон. хоҳишмандам аз аввал то охира тамошо кунед ва барои бонвон кор ҳаста бинед. ки ягон бор дар ширкати Фаберлик ақаллан ними ҳами яку ман да надодане. 4 сол ман фақат бор задам. 250 130 250 ҳар як каталог да 250 130. ина худоро шукр дар ширкати Атоми кор даромадам. дар муддати як моҳ ина меқа ойлики мадхтаро. биёен Атоми да қати мо ҳамкорӣ кунем. инак мегзарем ба эълони аввалмон дӯстон. эълони аввалмон чия бинед. ака гуфтаи заминмон ягон замин ба шумо пешниҳод ки хулоса гап қариби 10 сотиқ замин дар шаҳри ҳисор аст, яъне ки дар деҳаи уртабоз. бинед кӯдакон айни ҳол бозӣ доранд, хай ки ҷои холира дидан ки футбол боз мекунанд, лубои одам ҳам мехелад. бачаҳоёш всегда ҷои холи дидан як тупа мегира футбол бозӣ. дар уртабоза дӯстон нархи амира и тарафода мега замин гарени қиматай 250 000 сомон. ин нархи охирай. рақамҳои 214 20 76 бардоро занг бизанед, боз муомила кунем бардоро. ҳақ ҳамсоя ҳама обу свет дора. хулоса гап мушкили нестай. аз номи канали мо занг занен, шояд ки арзон кунад барои шумо бардоро. эълони дим мегзарем. мо гуфтем ай 58 000 бардор, анаки бинед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи 5 аст, дар Мирзоянс. и тарафора бардор деҳаи 5 буда, аллакай хитон 100% медонем. гаштагин хак ҳолати хона дӯстон 2 ҳуҷра дорад. ана ҳамин хел дар ҳисоби коробка дар тирезаҳо часпондагӣ нестай. хишти хом аст, яъне ки хишти пухта нест бардор ҷуно. ҳақ ҳамсоя ҳама зиндаи кейсан. 10 сотиқ дора, 2 ҳуҷра ҳам хели ҳисоби коробка 58 000 сомонӣ мега. рақамҳои 974 28 33 44 WhatsApp дасти яка. ҳолат бошад коробка. нархи фурӯшие ки дар ҳамин зояс ҳаст бардор азиз, дар Мирзоянс боз муомила карда мешавад. муфассалтар агар шумо бихоҳед боз боқӣ маълумота аз худи яка пурсон шавед, рақамҳое ки гуфта гузаштам бо мегӯмтон 974 28 33 44 маромад занг бизанед. аз наздик бинем бардори дар 5 буда. мардуми 5 бениҳоят мардуми хеле меҳмондӯстанд, меҳнатдӯстанд. аю тараф моросигап ҳамкурсонон бисёр буд. эълони 3 мегзарем, яъне ки дар давраи студентимон. эълони 3 мегзарем дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хуросон. дар шашум насос меган. Хуросон ам хеле деҳа дора ба номи шашум насос. ноҳияи Хуросон. 2 ҳуҷра 5 сотиқ замин. бардор ака ами агар қимат боша бу ки ака ами қимати бадай. 85 000 сомонӣ бардор 2 ҳуҷрага 5 сотиқа. ҳолатш дар ҳисоби коробка. не ки хай ака бардор ҷуно. одаме ки бояд ки ман ҳамун тарафо да зиндаӣ мекунам, ҳаётна пеш мебарам. боқии ҳамаи ремонта дӯстон шумо метавонед ки идома будед. ва ҳамин рақамҳои 864 08 08 акада занг бизанед. замин 5 сотиқ замин дорад. бо нархи арзон фурӯхтаест мега ростига. эълони 4 мегзарем дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Қайнарма. деҳаи Қайнарма. хитон аллакай 100% медонед ки дӯстон дар Данғара чунин деҳа аст. 3 ҳуҷра дорад бинед. 8 сотиқи дигар замин бо нархи 190 000 сомонӣ. аз нархҳои паст майда ба боло рафта истодаем ки кадоми шумо мақсад зуртон бараса, занг зада пурсон шавед. рақамҳои 958 73 97 дасти яка WhatsApp якада муроҷиат кунед. навъи хона, яъне ки хона квартира нест, хонаи заминӣ дӯстон. дар 100 метри квадратӣ нави 3 ҳуҷра сохтагӣ якамон. ҳамом ҳоҷатхона ҳамаш ҳастай. хулоса гап хона средняя ремонташ. нархаш ҳам гаронбаҳо нест, яъне ки қимати бад нестай. мегзарем ба эълони 5 дӯстон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, дар деҳаи Пахтаобод. бинед чӣ хел деҳа номаш зебо аст.
3 ҳуҷра дорои 3 сотиқи дигар замин ва бо нархи 135000 сомонӣ. Агар қимат боша бардорҷоно бигӯем ки ака нархҳо лям қиматай мақсад мо ягон фикр дигар кунем. Рақамҳои 3 14 87 87 WhatsApp яка дастида маромад занг бизанед. Да 52 метри квадратӣ инами 3 ҳуҷра кайган 52 метршта кайгай бо барзамин кухню ҳоҷатхона дигар ҳаст. аз наздик хоҳишмандам рафта бинед хубтараш. Истиқлол 3 назди мазори балогардони бобо ҳам хеле тарафо ҳаст бардородаи тарафо. элони 6 мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар Лахш дар Ҷиргатол аниқтарш дар деҳаи Сафедорак, яъне ки номи пештараи ҳамин деҳа Қашқатерак меган. бардор азиз, Қашқатерак ҳам хеле ҷо ҳаст. 4 ҳуҷра 20 сотиқ замин дора. ана ҳолати хонара нигоҳ кунед, хитон сотиқшам нигоҳ кунед, ҳуҷраошам нигоҳ кунед, бардоро нархшам бинед 250000 сомонӣ. шумо баъд аз харидорӣ кардан дӯстон метавонед ки дар хеле замин, яъне ки зиндагии хитона идома буден, касе ки битавонад боғ роҳ карда агародкораи висуси инам хеле метавонед ки шумо тару тоза меваҳоро бардоро истеъмол кунед. ин себа зебогиша бинед шумо. хулосаи гап дар ин тарафа бардорое ки дар деҳот калон шудагин, рости гап шумо дар ин тарафа пакриват мекунед, барое ки мо шумо меҳнат кардагим. ман намегӯям ки мардуми шаҳр меҳнат кардаги нест, чунки ҳар кас дар ҳар ҷо бардор азиз ҳар хел зиндагӣ карда омӯхта шидагиянд. элони 7 мегзарем. ягон гапи ман лишни набуд бардорҷон, хато нафаҳмед. элони 7 мегзарем. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар маҳаллаи Зарафшон аст, дар Зардистон. яъне ин дом бардоро доми мастеро, касира фаромӯш накунед. 2 ҳуҷра 60 квадрат дора, дар 13 ошонаи ниҳол қарор дорад. ҳолатш састани ба шумо аллакай маълум. хуб 60 метри квадратӣ дар ошонаи 13 бо нархи 459000 сомонӣ, яъне ки қариб 460 кейсан. ва рақамҳои 40 62 402 WhatsApp якада занг мезанем ва ҳам дасти якада. атаплени надора. ҳамом ҳоҷатхонаш боша бардорон ягай. ира фаромӯш накунед. таъмир шакл нав, бале дуруст. лифти замонавӣ аллакай мегӯянд ки часпонтан. обу барқ доимӣ ҳастай, яъне ки бемушкил. дар маҳаллаи хуб ҷойгир. хулосаи гап бардороҷоно, агар ки аями доми мастерии хонахар бошен занг бизанед. элони 8 касе ки бигӯяд ки ман Ленинобод мерам, айни як мерам гага бардоро ана хонаи навсохт. квартираи навсохт дар якум ошона. дар якум ошона ҷойгир аст дӯстон. 2 ҳуҷра 70 метри квадратӣ дорад бо нархи 250000 сомонӣ. бардори Ленинобод буда ҳам тарафода агар бихоҳед ки шумо бирен зиндагӣ кунед, ина марҳамат занг бизанед, ҳатман рақамҳои акамонда. ҳамомаш ҷудои ҳоҷатхонаш ҷудои. нормални зиндагӣ ништаяк метавонед ки бодрои бардорҷон зиндагӣ кунед. техпаспорт ҳастай, атаплени дора. кӯчаро сигаб асфалтпӯш кардага. нархш бошад 250000 сомонӣ, боз муомила дора. маълумоти пурра бардора азиз занг бизанед, рақамҳои 551 96 25 25. WhatsApp яка дасти яка муроҷиат кунед. мегзарем ба нуҳумин элон дӯстонам. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд аст, дар 34 микрорайон, дар маҳаллаи 34 меган, микрорайони 34, яъне ки ҳамон тарафта. хулосаи гап, касе агар надонад, рақамҳои 928 99 80 89 да занг бизанед. 2 ҳуҷра 64 метри квадратӣ, бовар ки агар Хуҷанд бениҳоят шаҳри зебо. ҳисор нест бардор, Хуҷанд фаромӯш накунед. ана дар ошонаи сеюмаи ниҳол қарор дорад. 2 ҳуҷра 64 метри квадратӣ. ҳамомаш ҷудо ҳоҷатхонаш шуда дӯстон. атаплени ҳаст, техпаспорт ҳаст, таъмири замонавӣ нав ҳаст бардор, лифт ҳаст. дигар чӣ ба шумо лозим бардор азиз? об ва барқи доимӣ ҳаст. нархе ки 490000 сомонӣ гуфтагиянд, боз муомилаш ҳам ҳаста бардор. афармлена мега рости гап, афармленира тавассути нотариус мекунем, яъне. хуб ҳама маълум, нарх наво маълум, ҳуҷраҳо маълум, квадрат маълум дӯстон, рақамҳо маълум. аз шумо фақат занг задан мондаста халос. агар зудтон бираса бихаред. элони 10 боз як хонаи рости гап дар шаҳри Русия аст, яъне ки дар Тоҷикистон нест. ин Новогородская област мега, Шимский район, улица Школная, доми 35. дорои 10 сотиқ
замин, 2 дар хона ва 42 метри квадратӣ. 750,000 рубл гуфтесан ҳозирашта. сомонӣ не дӯстон, 750,000 рубл. хуб арзоне яне 750,000 рубл. қариб ки чанqa мешавад? хуб 100,000 ҳам намешавад ба сомонӣ. рақамҳои +7 995 714 59 92 ида телеграм дорад ва рақамҳои поягӣ ки ҳаст бардоро анавода ватсап аст. хоҳишманд ҳастам, бардорҷону лайкҳои бесима фаромӯш накунед. ҳатман дар канал обуна шавед, аз шумо чиз намеравад. ина хел боша, агар хонаҳои заминӣ ёки квартира бошад, чӣ маълум астод кадом намуди реклама агар ба шумо дар кор боша бардоро, метавонед ки дар рақамҳои рӯйнавор буда занг зада муроҷиат кунед. мо дар хизмати шумо подписчикои муҳтарам. раҳмат ба шумо, ташаккур, яъне ки то ҳамин дам бо ман будед. навора тамошо кардем, миннатдор. лайк монӣ, коммент якам бардоро ростига миннатдор ҳастам. дастгирӣ аз шумо пешравии кори мо мешавад. хоҳишмандам бепарвоӣ накунед. то наворҳои оянда худованд ёр мададгортон бошад дӯстон. паноҳтон ба худо.